ассалому алайкум бародарои ҷон, созои хубен, саломатитон хубе ҳама каса. Бародарои ҷон, имрӯз хеле ба ҳамаи шумо маълуме, ман гуфтам ки 3 июн соат 4:10 ба вақти Москва бегоҳ, яъне ки баъди обедҳай, ва вақти Тоҷикистон бошад 6:10 бегоҳ шудагиҳай. Ва бародарои ҷон, Конвейер плюс ҳамин программаро ман ҳар рӯз мегӯм. яъне ки ҳар рӯз оиди ҳамин программа шумо да мегӯм ки чӣ хелай, яъне ки дуруст будан ё нодуруст буданша шумо просто дар комментария бинависед. Ман медонам ки программа дуруст нест, но фикри шуморо мехоҳам бифаҳмам. 1000 рубл 186 сомонай, доллар бошад 19, евро бошад 18.32. ва бародарои ҷон, курси тоҷикии хидмон бошад дар Тоҷикистон имрӯза курси мо 1000 рубл 177 сомон дар ҳама банкҳои Тоҷикистон: Бонки Миллии Тоҷикистон, Бонки Эсхат, Алифбонк, Спитаминбонк, Газкомербонк, Ҳумо, Коммерсбонки Тоҷикистон, Аввалин бонки молиявии хурд ва Бонки Байналмилалии Тоҷикистон. Дар ҳамаш бародарои ҷон, Душанбеси дидӣ. Дар ҳамаш бародарои ҷон 1000 рубл 177 сомонай. ва ногуфта намонад, як бори дигар подписатсия ва лайкро фаромӯш накунед. ва як гапи муҳим дорам бародарои ҷон, кори конкретни аниқай бародарои ҷон гӯш кунед ва метавонед дар ҳамин номерои ки ахираш 84 961 753 38 84. Салом алейкум ҳамада. 40 нафар коргар дар кора дар Дедовский бе документам мегирем. Рӯзи корӣ 2100 сум то 4000 гуфтагиай. Тидат нестай. метавонед дар ҳамин номеро бинависед. Бародарон голос шанимонам гӯш кунед. Масъала пӯшона хавотӣ наша. Нижас дами тараф се склада, да складаш 2300 рӯзи кори тамета. Я складаш ай 200 то 4000 объёма. Ария плотон я мо кор мекунем, ай мо дига ай 15 то 20 плотон чиш расшод меша. Мо бе ягон фреб, бе ягон задешка, бе ягон чи плотона мегири. Масъала любой кор да личка да нависе. Любой мисол савол дорем, чи дорем, личка да нависонем. чиқадр ки дидем бародарои ҷон, лайкро биҷӯхен. ҳар рӯза видеода якдонарии дига ҳам хел ҷои кор эълон мекунам. бародарое ки бекоранд метавонанд соҳиби кор шаванд.